ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони сомонаи Далер офисиал. Ирӯз 2 октябри соли 2023 1000 рубл баробар ба 111 сомону 50 дирам. дар навори имрӯза якчанд дона мошинои арзон барои шумо қабул кардем. мошинои хубан хулоса. хотири меҳнатҳои мо дар набори мо лайк монен, агар тонен подписатсия карда зангуларо зер карда монен. хона ва замини квартира ва техника аппарат мошино умуман чизе барои фурӯшу реклама дошта бошен, дар WhatsApp имои мо равонаш кунем, мо ҳаракат мекунем, дар сомонаҳо гузорем, реклама кунем, шумо да фурӯхта битем. мардони азиз, дар комментариё нависем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай, мо аз рӯи комментария ҳаррӯза навор мекунем барои тамошобинон. мекунем меоем ҳамон мошина пешон мекунем. хулоса мо эълона сар мекунем, шумо тамошо кунед. навора якум мошини фурӯширо тамошо кунем. бачаҳо азиз, Toyota фурӯшӣ қабул кардем дар рӯзшанбе бо нархи 78000 сомонӣ. ҳамин састаяни просто тенҷи бадай. дута рақам доранд. барои тамос мондагием занг занен. мотораш 1.5, коробка автоматика, ранги сафед, састаяни тенҷ. даруни мошина бинед чиқар хушрӯ пасон. расходи мошин дар 100 километр 6 литр бензин қад. газ боша агар 10 литр дар 120 километр. азиз, ҳуҷҷатҳои солона 4 баллони нави пачка. мошин ягон намуди расходи лиш надорад. краскаш сафед тозаи хушрӯ. мошин полни тайёр кардагӣ барои гаштан. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 78000 сомонӣ. дӯстон азиз, камтар муомила дорад. беҳуда занг назанен. хулоса варианти алисия дорад. занг мезанем мефаҳмонем. мегам дуюм мошини фурӯширо нигоҳ кунед бачаҳо. Opel Astra F дар ноҳияи Тоҷикобод. солаш 1996, 35000 сомонӣ нархаш. рақамҳои тисел барои тамос гирифтани маълумоти муфассал. газ бензин кор мекунад. коробка механика 4 баллони 100%. мотор ва вообще-то дуд намекунад. кузоваш созай. ҳуҷҷатҳо 1 сола. мошин дар ноҳияи Тоҷикобод қарор дорад. хулоса каси мехара занг занен дар ҳамин рақамҳои 931 49 02 17. боз оиди мошин гуфтан худомон маълумотша метем. фақат касе ки навори моро тамошо кардаеса занг зана дар ҳамин видеонавори мо агар имкон боша меҳнатҳои моро шумо қадр кунем. бардор азиз, ҳамин наворда лайк монен, дар ҳамин историяи WhatsApp имотон монен, ё рафқода падилиса кунен, беҳтарин мешавад. хулоса ҳамин акода дастгирӣ мешавада, мошинашон ба зуд мефурӯшам. мошини фурӯшии сеюм дӯстон. ВАЗ 2106 дар ҳисор шарора. солаш 2001. нархаш 17000 сомонӣ. дута рақам мондем барои муроҷиат кардан. бензини холӣ, газадагӣ нест. рангаш сафед, баллонош зимни нав, аккумулятор нав. ҳуҷҷатҳо то феврали 2024 ҳастад. камтар мошин радход дора. хадовӣ мекунӣ. хоб хулоса боз маълумоти муфассала метавонен аз ҳамин соҳиби ВАЗ 2106 бигирен. 17000 сомонӣ. мотораш раднои хидшай. мошина барои хидмоткардагӣ мега. хулоса мошини дастии хидмона. чорум эълона нигоҳ кунед. шумо фақат мошина нигоҳ кунед. састаяниш тенҷи бад Hyundai Avante. панҷакен мерай. бардор азиз, ҳамин мошина мебинӣ. дута WhatsApp доранд. касе ки мехара 95000 сомонӣ. деҳат мошина мисол аку тарифам кадан. ростига ба тариф афи меарзада. хулоса мотораш 1.6 турбо. бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ. ҳама тарафа 100%. ягон камдӣ надорад. срош на денги лозимай мега мефурӯшемаш. ҳамин састаяни тозаи чоткаи пасони хушрӯ. агар шумо хона ва замини квартира ва техникаҳо дошта бошен, мошина аппарат тракторо дошта бошен, чизе ки барои фурӯши реклама, мо дар равонаш кунем, ҳаракат мекунем, шуморо дастгирӣ кунем. иншоалло ҳамаш хуб мешавад. мошин фурӯшода равон, мошин фурӯшо равон, партои мошинатона мошин харода равон кунем. ду тарафа дастгирӣ шавад, беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз. Opel Vectra аз солаш 1990. айни ҳол дар бохтар 15000 сомонӣ. сӯзишваш бензини газ, кузов седан, мотор 1.6 литр.
коробка передачи механика дар ҳолати хуби техникӣ мошин қарор дорад. 4 моҳа ҳуҷҷат документ ҳам дорад. бухтари Қурғонтепа, состояние соз. у қадар қимат ҳам нестай бачо мошин. 15000 сомонӣ зангш занен. ҳамин рақамҳои 6989 охираш. ҳамин Opel Vectra A. хулоса ки ҳамин қанар хати мо қабул кардем, мефурӯшамаш. занг мезанем. оиди мошин бо маълумотша бигирен. маъқул дошава агар рост амодам маълумоти мисол пурра гуфтагӣ нестам бачо азиз. мумкин ягон дардам дорам, лекин нагуфтан занг занем худотон. мегзарем ба шашм эълони ирӯза. Opel Vectra B. тозаи хишру краскаша бинед, нави хишруай, аки масъалаи дарунша намедонем. солаш 1996, 34000 сомонӣ дар Душанбе. Vectra B. сӯзишворӣ бензини газ дар кузови седан, объем моториш 1.6, коробка передачи бошад механика. моториш 1.6 простой. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касе мехарад занг занад дар рақамҳои 003994053. хай бо гуфтан ки оиди мошин маълумотам метем. мошин дар Душанбе бо нархи 34000 сомонӣ фурӯхта мешавад. лайкотона монен. ҳамин чанд қабоша лайк монен дӯстони азиз. мошини фурӯши ҳафтум дӯстони гиромӣ. Daewoo Lacetti. солаш 2004 дар Хоҷанди Бостонӣ 31000 сомонӣ нархаш. нафарое ки гуфтан Chevrolet Lacetti монен. ҳамин Lacetti-ра мақсад ёфтем дӯстон, ҳаракат кардем. ина барои шумо мондем. 31000, мотор 1.6, коробкаш. коробка передачи дараҷа хоб механика. гази бензин кор мекунад. ҳама навартош 100%. мотор, коробка, кузов 100%. чашкаҳош ягон грамм варид надорад. хоб 100%. ходовои балону 90%. камтар масъалаи буферш мега кор дора. хулоса сурат ба маълум ҳамаш. хай хулоса хитон занг занем бачаҳо. наҳам эълони ирӯза, яъне мошини наҳам ваз приёра. солаш 2010 дар Истаравшан 35000 сомонӣ нархаш. 1011 охири номерои ҳамин соҳиби ҳамин мошин. 35000 дар Истаравшан. газ бензин кор мекунад. кузов хэтчбек. мотор 1.6, коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камдӣ надорад. 4 балон нав, аккумулятор нав, техосмотр нав. мошинча 100% алиш мешавад бо астраҷӣ. ин ҳамиқа маълумот бародари азиз, акаву додаро. ҳамиқа маълумот равон кардан. хулоса мошина бад нагуфтам. созай, тозай, хушро ҳама тарафа 100% гуфтам. хулоса бензини газ 35000, солаш 2010. боз мақсад занг занен ба худотон персен алиша мешда. Audi A4 солаш 2000 дар Ҳисор 38000 сомонӣ нархаш. сӯзишвориш дизел, кузов седан, мотор 1.8, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. харидори аниқ бошад бо савдо мешавад. беҳуда занг назанен. состояние мошин бад нестай. хулоса созай мегарда. мотораш хуб, документ дора. хоб сӯзишвориш дизел, краскаш оха вазияташ бадам нестай. рақамош мегафонай бародар азиз. занг мезанем, боз оиди мошин маълумотша мегирем то ҷое ки мода амиқа маълумот додам. лайкора монен, чанд қадр метонен ҳамин меҳнатҳои моро қадр кунед. хулоса бародар азиз, лайк монен фақат. Mercedes, дӯстон азиз нигоҳ кунед. Mercedes-Benz V201 солаш 1989 дар Душанбе 20000 сомонӣ нархаш. сӯзишвориш дизел, кузов седан, моториш D,
коробка механика срочно мошин фурухта мешавад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рақамош 4064 352 барои гирифтани маълумоти муфассали аниқ 20000 сомонӣ меган Mercedes-Benz V201. оиди мошин боз занг мезанем, маълумоташа мегирем. хонаву замина квартира боша ҳаракат кунед, мо дар равон кунем. мо рекламаш мекунам, хеле кам бародарон мо дар равон мекунам. Mercedes дорам, Toyota дорам, дигар равон мекунам, рекламаш мекунем, мефурӯшем, метем хулоса. Nissan Sefiro дӯстони азиз, солаш 1998 дар душанбе бо нархи 28998 сомонӣ, яъне ки 29000 сомонӣ да мақсад. 24 бензини газ, кузов седан, мотор D, коробка автоматика. хоб мотор коробкаш нав задагиян 100%. маслоҳоша замена кардагиян. хулоса боз хадавои 90% гуфтагиҷа. газ евро 4 часпондаги 1 моҳ шид, краска нав 1 моҳ шид кадан мега. ё пеш краскаш кардагиян, газ евро 4 задан, кондисионер 100% кор мекуна. документош бучидага беҳуда занг назанед, нороҳат накунед. бародари азиз, аппарати собунбарорӣ нигоҳ кунед, чӣ хеле фасони хушроай. нархаш 9400 сомонӣ. ҳамин хеле собунҳои хушру хуршу 300-400 дона дар 1 соат мебарора. собунҳои 180-200-250 грамма мебарора. метия аппарат навай айраси вардаган. срочно фурӯшай, каси мехара акада сумда корай, мисол бурд мекуна. маҳсулото шо зиядан ёмон арзон мега, айдшама мегирин. фақат успех кунед, дар рақамҳои 990 450 занг занед. касоне ки намехаред, ҳамин наворда лайк монед, падилиса кунем акое ки аппарат харам. ҳамин ака ба зудӣ аппаратшо фурӯша.